тавсеаи рушди иқтисоди рақамӣ, татбиқи бештари дастовардҳои инноватсионӣ, истифодаи имкониятҳои бои татбиқи иқтисоди сабз аз ҷумла дар соҳаи кишоварзӣ, ҳимояи истеҳсолкунандаи ватанӣ аз ҷумла дар соҳаи кишоварзӣ, такмили заминаи ҳуқуқӣ ва моддӣ барои гузаштан аз модели аграрии саноатӣ ба модели саноати аграрии иқтисодиёти миллӣ, таъмини истифодаи оқилона ва самараноки захираҳои обу замин, танзими давлатии муҳоҷирати меҳнатӣ, дастгирии давлатии ҷавонони болаёқат ва ватандӯст, таъмини ҷойҳои корӣ ва шароити зарурии маишӣ барои занону духтарони деҳот, ҳифз ва тарғиби мероси таърихиву фарҳангӣ. ин аст мақсаду мароми ҳизби аграрии тоҷикистон. ҳамдиёрони азиз, ба хотири таъмини рушди устувори иқтисодӣ ва зиндагии арзандаи мардуми шарифи тоҷикистон шуморо даъват мекунем ки рӯзи 2 март ба ҷонибдории ҳизби аграрии тоҷикистон ва номзадҳои он овоз диҳед. мо овози шуморо қадр хоҳем кард. интихобкунандагони гиромӣ, ҳамватанони азиз, мардуми сарбаланди тоҷикистон дар арафаи маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ қарор дорад. бо итминони комил гуфта метавонам, ки маҳз ба шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз мо занону бонувон имкон дорем дар ҳаёти иҷтимоиву сиёсии давлат фаъолона ширкат варзида, дар рушди ҷомеаи навини тоҷикистонӣ саҳми назарраси худро гузорем. ҳизби аграрии тоҷикистон бо ҳамин мақсади нек ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ ворид гашта, барномаи мушаххаси худро бо шиори зиндагии арзанда ба ҳар як шаҳрванди тоҷикистон таҳия ва ба шумо пешниҳод менамояд. бо истифода аз ин фурсати муносиб мехостам оид ба самтҳои масоили занон, оила, ҷавонон ва ташаккули ҷаҳонбинии аъзоёни ҷомеаи муосири тоҷикистонӣ бо назардошти таҳдидҳои замони муосир, ки дар доираи барномаи пеш аз интихоботии мо аст, ба сами шумо расонам. мардуми тоҷик дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ рӯзҳои сангинро паси сар кардааст. он рӯзҳо аз худ як даҳшатеро инъикос мекунад, ки имрӯз мо набояд ки онро фаромӯш созем ва зиракиву ҳушёриро аз даст надиҳем. алалхусус занону модарон дар раванди тарбияи фарзандон бояд ҳушёру дӯст доштани ватанро ба фарзандон талқин намоянд, то ки дар ҷаҳони муосир ва пуртазод ҷавонону наврасон гумроҳ нашаванд ва ҳаёти худро ба хатар нагузоранд. таҷрибаи ҷаҳонӣ нишон медиҳад, ки аксарияти давлатҳое, ки дар он ҷо бесару сомонӣ рух медиҳад ва ё рух додааст, аз набудани зиракии сиёсӣ, ҳифзу эмин нигоҳ надоштани арзишҳои миллӣ ва фарҳангу илм аст. аз ин хотир мо бояд бо сарҷамъӣ ваҳдати миллиро нигоҳ дорем. интихобкунандагони азиз, мо бештар дар масоили таъмини ваҳдату ягонагӣ, амнияти миллӣ ва рушди муносибатҳои байналмилалӣ, иқтисодиёт, сиёсати давлатии аграрӣ, иҷтимоиёт, дастгирии занон, ҳифзи оила, модар ва кӯдак, маънавиёт ва масоили ҷавонон, арзишҳои маънавӣ ва садоқат ба ватан, таҳкими сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, сарҷамъию ҳамдигарфаҳмӣ дар ҷомеа барномаи пеш аз интихоботии худро матраҳ намудаем. бояд гуфт, ки имрӯз дар назди ҷомеа масъалаҳои муҳиме қарор доранд, ки бо ташаккули ҷаҳонбинии солим вобастагии амиқ дорад. агар ба таҷрибаи давлатҳои тараққӣ карда таваҷҷӯҳ кунем, мебинем, ки маҳз садоқат ба ватан ва ҳифзи арзишҳои умуми инсонӣ имкон додааст, ки ҷомеа ва халқ ташаккул ёфта зиндагии арзандаи худро соҳибӣ кунанд. имрӯз мо низ метавонем тавассути ташаккули дониш, малака, илм ба комёбиҳои боз ҳам назаррас ноил шавем. интихобкунандагони гиромӣ, масъалаҳои баланд бардоштани сатҳу сифати фарҳангӣ, сиёсӣ, маърифати ҳуқуқии аҳолии кишвар ва худшиносии миллӣ
тарғиби ғояҳои ватандӯстӣ, солим нигоҳ доштани фазои сиёсиву иҷтимоӣ низ яке аз мақсадҳои барномавии мо аст. пешгирӣ ва мубориза бар зидди таъсири зуҳуроти манфӣ ва равияҳои гуногуни иртиҷоию ифротӣ ва ҳуруфотпарастӣ ҳам яке аз масъалаҳои асосие аст, ки мо мавриди ҳадафҳои худ қарор додаем ва бояд ҷиддӣ ба ин масъала муносибат кунем. дастгирии занон, ҳифзи оила, модар ва кӯдак ҳадафи дигари барномаи мост. ман ҳамчун ҷавонзан, ҳамчун модар муаммоҳое ки дар ҷомеа ҳаст огаҳ ҳастам ва гумон мекунам ҳалли онҳо аз ҳамкории мо занон вобастагии зич дорад. хушбахтона дар давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва иҷтимоӣ имрӯз мо занон имкониятҳои фароғ дорем. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаҳои занон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд, аммо на ҳама аз ин имкониятҳо истифода мебаранд ва мо мехоҳем маҳз дар ҳамин самт низ бо занон ҳамкорӣ кунем. бардӯши зан ҳам тарбия, ҳам фаъолияти меҳнатӣ ва ҳам оиладорӣ қарор дорад, ки ин албатта осон нест. локин дар мавриди аз имконият саривақт истифода намудан, зиракии сиёсӣ доштан ва ҳисси хештаншиносиро баланд бардоштан, мо метавонем ба ҳаёти на танҳо худ, балки ҷомеа таъсири мусбии худро расонем. занон имкон доранд, ки дар ҳамаи ҷодаи ҳаёти ҷамъиятӣ фаъолият баранд ва нақши муассири худро дар пешбурди ҷомеа гузоранд. имрӯз намунаи ин гуна занон дар Тоҷикистони соҳибистиқлол кам нестанд. ташаккули муҳити солими корӣ, оилавӣ ва риояи ҳуқуқу манфиатҳои занон яке аз масъалаҳои дигари меҳварии барномаи пеш аз интихоботии мо аст. занон дар мавриде ташаккул меёбанд. агар муҳити солими корӣ, муҳити солими оилавӣ ва ҳуқуқу манфиатҳои онҳо ҳимоя карда шаванд, ин раванд дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо суръат идома дорад. ҷаҳони муосир ноором аст ва қувваҳои бадхоҳ кӯшиш ба харҷ дода истодаанд, ки бо ҳар гуна роҳу восита ба шуури ҷавонон, аз он ҷумла ҷавондухтарон, бо истифода аз роҳҳои гуногун, аз он ҷумла шабакаҳои иҷтимоӣ таъсир расонанд. марҳилае фарорасида аст, ки аз мо ҷавонон, занону бонувон бисёр масъалаҳо вобаста аст. яъне имрӯз мо бояд бо ҳисси баланди хештаншиносӣ мусаллаҳ бошем ва нагузорем, ки ба мо қувваҳои бадхоҳ таъсир расонанд. интихобкунандагони азиз, ҳамватанони гиромӣ, ҳизби аграрии Тоҷикистон масъалаи дастгирии соҳибкории занону ҷавондухтарони деҳот, ҳифзи ҳуқуқу манфиат ва дастгирии онҳо дар рушди маҳорату малакаи касбӣ, пешбарии занону ҷавондухтарон ба мансабҳои давлатӣ дар мақомоти иҷроия, намояндагӣ ва идоракунии истеҳсолоти агросаноатӣ дар самти сиёсати гендерӣ фаъолият мебарад. баландбардоштани мақоми илм, маъриф ва фарҳанг дар ташаккули ҳисси ватандӯстию ватанпарастӣ, заковати фитрӣ, худшиносии миллӣ ва ифтихор аз давлати соҳибистиқлол ҳадафи дигари мо аст. маҳз илму маъриф, яъне маърифатнокии ҷомеа ояндаи мову шуморо муайян месозад. масъалаи риояи қонун, бунёдкориву созандагӣ барои расидан ба рушди устувори Тоҷикистон масъалаи меҳварии барномаи пеш аз интихоботии ҳизби аграрии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. мардуми ориёи нажод аз азал барои бунёди манзил, меҳан, оилаи солим, кишоварзӣ, меҳнатдӯстӣ шавқу рағбати зиёд доштанд. то имрӯз ин арзишҳо ба ҳаёти ҷамъиятии мо таъсири мусбии худро мегузорад, ки ҷаҳониён аз он огаҳ ҳастанд. марҳилае расидааст, ки мардум дарк намоянд, ки рушди устувори Тоҷикистон бо нигоҳ доштани арзишҳои миллӣ зич алоқаманд аст. риояи қонун бошад, имкони ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсонро медиҳад, ки замони истиқлол онро ба мо фароҳам овардааст. интихобкунандагони гиромӣ, рӯзи 2 марти соли равон ба участкаҳои интихоботии худ ҳозир шуда ба тарафдории ҳизби аграрии Тоҷикистон овоз диҳед. барои таваҷҷӯҳатон ташаккур. боқӣ ҳама каса сиҳату саломат ва сарбаланд бошед.
ҳамдиёрони азиз, ба хотири таъмини рушди устувори иқтисодӣ ва зиндагии арзандаи мардуми шарифи тоҷикистон шуморо даъват мекунем ки рӯзи 2 март ба ҷонибдории ҳизби аграрии тоҷикистон ва номзадҳои он овоз диҳед. мо овози шуморо қадр хоҳем кард.